ассалому алайкум подписчикони азиз. Ин лаҳза мо рӯи навор як ҳунареро мебинем, як кореро мебинем ки ба шароити кӯҳсор ё ба шароити мардуми мо имрӯз рост меояд. Масалан дар вақтҳои дар кӯҳ, дар ягон экскурсияҳо ё ин ки саёҳатҳо мераведу барои селфи гирифтан ягон таҷҳизот надоред. Дар ин ҳолат метавонед ин амалҳоро комилан иҷро кунед ва аз телефонҳои мобилии худ истифода бурда саёҳати худро рӯи навор биёред, ё ин ки аксбардорӣ намоед. ҳоло бошад дӯстони азиз, тарзи чӣ гуна тайёр намудани ҳамин таҷҳизоти селфигириро якҷоя мебинем. хуб дӯстони азиз, баъд аз анҷоми корҳо таҷҳизотамонро каме ҳам бошад ороиш медиҳем ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ин зиннат меёбад. хуб тавре ки мебинем таҷҳизоти мо аллакай ороиш ёфт. аллакай таҷҳизоти мо омода шуд ва барои насб кардани телефони мобилӣ мебинем ки кадом амалҳоро боз иҷро мекунад. тавре ки мебинем аз пӯсти ана ҳамин дарахт истифода намуда шудааст. хуб дӯстон, ҳоло бошад барои пахш кардани тугмаи телефони мобилӣ аз сим ва меваҷот истифода мебарем. инчунин барои пахш кардан аз пӯстлохи ҳамин дарахт истифода бурда мешавад.
ҳангоми ба тарафи худ кашидани ҳамин банд банде ки дар навор мебинед тугмаи телефон пахш карда мешавад ва мебинед ки чӣ гуна акс бардошта мешавад. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо видео ба анҷом расид. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. барои таваҷҷӯҳатон бошад ҷаҳони сипос.